салом алейкум бачаҳо. Медонам бачаҳо чӣ хеле ки меган ман штрафникам. Англиси хати меган ки procrastination, руси хати боша прокрастинатсия. Ҳамин ҳолат бачаҳо кам мешава омада. Боварӣ дорам бисёри шумо дам мешава. Ҳаракат мекунем бачаҳо ислоҳ кунем ин ҳолата. Озвучка имрӯза вайнои инстаграмай ва вайнои аддамай. Охирон вақто анварам азаш неста видеои безебро овардиста барои ҳамин айқафои нақли филми ҳиндӣ шидем. Видеои оянда нақли филми ҳиндӣ қисми 4. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena. Нафароне ки мехоҳанд сарҳади Русияро гузашта ва мигратсиони картаро иваз кунанд, ҳамин номеро қад занг занед, бародаро тӯли чанд сол шуд кор мекунанд. Бачаҳои бовариноканд. Ёрам аз соли гузаштарам реклама карда будам, чанд та бародаро бо ма дар Аҳмад гуфта буданд наиста. Барои ҳамин касе дар кор номеро сахранӣ кунед, занг занед ва ба саволҳои мондагӣ посух гиред. Айноми канали ма гап занем, мумкин ки боскидка шава. Роҳи сафед. Вақте дар мошин бензин тамом шава, заправка дурмадан муҳим нест бачаҳо. Просто мошина сабуктар кунед тамом. Мерин хелай дига. Лайфхака дар хотир гире. Ҳоли ништияк мегзарал мебинӣ. Медонам. Бензин тамом шудистай. Ҳай ки заправка дуро. Не 100%. Кондитсионер киштан дар кор. Мо мерасем. Гарми бад. Братан заправка кан дар курой. Не 100%. Радиоро мекишем соз меша. Радио чӣ дахл дора? Мо мерасем. Чокест бача? Дар оҷа ноутбуки ма буд. Ягон чиро парсан накунай ки мошин савук шава. Мо мерасем. Ямаш дурӯға бача. Буварим наёмадест. Ичи глушителай? Дар кор нест. Ичи фарои мошинай? Оҳо. Мошина савук кан дар кор. Баъд рӯзона фар дар кор нест. Чугайсате бача? Мана тарсондесте бача? Мо расидем. Я хеле вақт одаму дароз шагар мезанӣ боварат намекунам. Баъд маҷбур мешавӣ ки доказат кунӣ. Пуф, ту гузиди чӣ? Не, ман набудам. Сакча буд. Сакча? Фақат ҳамқалӣ мекуна. Хай майли. Брам камтар пичин гирим хидимда. Ҳозир миём. Аҳа майли. Таркибишда банана дора. Ту чӣ мороженимаро хӯрдӣ? Ой, ман набудам. Ин сагча буд. Саго морожении шоколадӣ намехӯранд. Чӣ гуфтеси ту? Фақат ҳамқалӣ мекуна. Мада хабар омад ки пулом тамом шуд. Касе ҳама пулои маро ай картаи ма снимат кардак. Эй, картаи май ку? Ай, ман набудам. Ин сагча буд. Саг чиник надорад, чӣ хелай ҳама пулоро мегира? Дурӯғгӯ? Бирае. Ман туро одам гуфтум. Кани мошини ма? Бо бугӯ ки сагча кардак. Фақат ҳамқалӣ мекуна. Ҳамин занак мардамда гапа ростша гуфтан дар кор неста. Гапа ростша мегӣ бо гунаҳгор мешӣ. Пешай гап задан 3 бор фикр кунем бача. Асал? Ту чандта арӯз дошти пешаи ма? Чӣ? Ма просто фаҳмиданӣ. Ягон ҷои бадиш нест. Ту чандта арӯз дошти пешаи ма? Уқам бисёр не. Я даст қат мешава ҳисоб карда. Биё асалак ма даростша бугӯ. Ма ту даростша гуфтестам я даст қат мешава ҳисоб карда. Ман фаҳмидестам ки ту мада дурӯғ гуфтестӣ. Чӣ дурӯғ гуфтестам? Ман гуфтам ки я даст қат ҳисоб карда мешава. Ай? Байни мо тамом. Гап нест. Гули? Ҳозир миём. Я хеле вақт таги сидении мошинда ягон чӣ меғалта? Гирифтанаш амри маҳол айне ки. Ира чӣ рӯй мекунанд? Темада ман рӯй мекунам, темада? Не ман хидам. Ман мегиримаш, зиқ наша. Барои ҳамин ман хидам гуфтам ки. Намҷадай. И чӣ ай? Ай, қапакай. Зиқ наша. Ман ҳозир мегиримаш. Ту чӣ гудак дорӣ? Не, бачаам сояй. Дастош майдакай. Мо ду каса великай мекунем. Ҳаракат кун. Ёфтӣ? Неоли. И кудак кияй бо? Ай, ҳамсояи дигари май. Дастои майдатара. Ҳамсоя бисёр доштай. Ком. Аҳа. Дурост даста. Молодец. Чӣ? И духтур хирургай. Камераш қад нигоҳ мекуна, қайчичач қати мегира. Зиқ наша. Ҳозир мегиремаш. Ранге ки ёфтемаш? Картошка да чӣ хеле? Мо метавонем гирифта.
زیق نشن میگیریمش. کیمانو فقط برای گوشتینگ نیست. یک دو سه. میدونم اولد سپایس اونقدر تاثیر نمیکنه نه که شما شرم ندارین. سلام اصل. سلام. همون پولت تلویزیون تلتیموس. میخوای که ما پول تاتیم تدا؟ چخلا امیر تماش کرده بستیم؟ پولت تلویزیون گفتستم. مایله. قد بگی. کم ترک چیپس تیماده. میخوای که چیپس تیم؟ میتونی تکرار نکده چیپس تیماده؟ قد بگی. سوزی اصل؟ اصل مرا چوش نمیکنی؟ چی؟ پیتزا زکاس کنم دین آوردم. مایرا گیر. چی؟ ایرا اولد سپایس میگن 48 ساعت تایکش طرف نمیکنه. مایرا گیر استفاده بر تسک. یاردم کرد. پیتزای شورک در خیلی چخی داری؟ در زمانهای حجره دختری که در پستی و بلندی قطید می شود یافتن قینه. Тоҷикистон дар интернет қиматай ҳама мегабайтошро эконом мекунад. ҷурае ки мегабайтош тамом шудага мега вайфай намекунӣ. баъде ки вайфай мекунӣ хид меравад. видео ройд кардам тамошош када. интернет ма кор накардистай. ман дози вайфай мекунам. зиқ наша. ту чи ду телефон қад омадӣ? ман я чира ай телефон ба ай телефон гузаронданиам. ҳадаш мегирам. хай майли. ту чи компютер қад омадӣ вайфай ма? телефон қад нашид. компютер қад мегзаронам. ман ҳадаш мегирам. хай майли. не ки бисёри бад нагзаронак. ай хид нара бисёри бад. ҳама шамо дорои кунӣ. статистика мо дар корай. раҳмат шеф. ту папкара биёр. чи ай? ту чи ҳама компанияро гирифти дар вайфай ма дохил кардӣ? ин бизнеси майдаакай. ман дарс мегирам. ҷаноб ваҳид шумо соати 3 вохӯрӣ доред. чхали била вохӯрӣ? вохӯриро ҳатмен нака ҳамаи шумо хориҷен. ман вайфай ма мекушам. ҷона онлайн кино тамошо мекунем? по-братски вайфай мекунӣ? не? чхана бачаку видосик. заебис боша лайки подпискаро фаромӯш намекунем. колокольчика яҷотон қади бизанем ки ҷимида беста. шӯхию ханда қади қариб 100 000 шудем. раҳмат ки ҳастен бачо. ки ҷоеда бошен набошен бошен саломат мардуми тоҷик.